рӯзи дуюми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба даст овардани унвони қаҳрамони Тоҷикистон мубориза дар қисматҳои финалӣ аст. дар қисматҳои финалӣ 14 ҷуфт миёни ҳам мубориза мебаранд ва беҳтаринҳо аз миёни онҳо муайян карда мешавад. ба ин хотир дӯстони азиз, мухлисон, ҳаводорон ва нафароне ки моро тамошо мекунад, шумо метавонед ки ин набардҳоро мустақиман аз сомонаи таҷмаф тамошо кунед ва ҳаловат баред. бо мо бошед, бо таҷмаф бошед. нафар барои чанд вазнҳоро барои дасти мунтахаб гирифтанд. Инҷо ҳозир ҳал мешавад барои гирифтани дасти мунтахаб чанд варзишгарое ки беҳад рақобатҳо ҷолиб гузаштааст, беҳад муҳорибаҳои сахт аст. аз тамоми варзишгарон мехоҳем ки ба гуфти гапҳо ки больше победы меньше травм.